ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахш теҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ночунии хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои реклама кардан, барои фурӯхтан бошад, шумо мехоҳед ки фурӯхтан, марамат сурат маълумот шавад дар рақамҳои ватсапи экранда рӯё, ки мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза навор чӣ хона, чӣ замин, чӣ квартира қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, аз куҷо бошад, баъд мегзарем бар навори хонаҳои фурӯшӣ. хоб дӯстони азиз, хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бухтар, шаҳри Ҳисор ҳаст, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Душанбе, территорияи ноҳияи Темурмалик, шаҳри Турсун Зода, дӯстони азиз, территорияи шаҳраки Левака, тарафи Сарбанд. Асл хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Ҷиникул, дӯстони аз тарафҳои Қумсанги, территорияи Ёвон, территорияи шаҳри Кӯлоб ва территорияи Рӯдакӣ ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки бо нархҳои арзон қабул кардем ва пешкашон мекунем нархҳои фақат арзон кардем. ва инчунин квартираҳои якхонага, духонага, сехонага аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Бухтар ва Турсунзода ва тарафи Кӯлоб ҳам ҳастанд. ва курси имзо бошад 118 сомону 40 дирҳам, дӯстони азиз. хоҳиш ки лайкҳоро занед ва мегзарем ба навори имзо маромад рафтем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Фирдавсӣ, рӯпарои бозори деҳқон, дӯстони азиз, кӯчаи Сомон, дӯстони азиз, хонаи рақами 48. 2 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 3 хона кардагӣ ҳастанд, ки бо ошхонаву баняву кухня, дӯстони азиз, калидорш ва таъмири замонави, дӯстони азиз. об свет мега доимӣ ҳастад, документош мега 100%, бо омода мега аз пеш бинед ҷои зуд. хона мега дастурашона фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 700 000 сомонӣ ҳастад, боз мегӯяд муомила мешавад. ин нарха соҳибшон хеле мудиян ҷои хуб мега, нархи хона 700 000 сомон бо савдо доштаем. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои иловагӣ дар рақамҳои поёмда занг зад, рақамҳои дастӣ ва рақамҳои ватсапшон маълумоти пурасоназ аз соҳибашон гирем. муомила савдош мега дар назди хона, аввал омада хонара бинем. ва дӯстони азиз, агар шахсоне ки хонаҳои фурӯш дорен, квартираи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, ягон техникаи компания хоҳед ки реклама кардан, дар рақамҳои болода ҳастанд 81220 ватсап имо дод рӯи ки рекламада мегузорем. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастанд, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, яъне ки Регар, дар 1 микрорайон. духонага квартира ҳастанд, ки дар 8 ошона қарор дорад, дӯстони азиз, лифтам дорад. духонага квартира дар 8 ошона қарор дорад, 64 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос, кухни, гарнитур, ремонтош замонавӣ, лифт мега ҳастанд. нархи квартира мега 288 000 сомон ҳастад, боз муомила дошта. нархи самихел соҳибшон монда. нархи квартира 288 аз шаҳри Турсунзода дар 1 микрорайон. агар шумо маълумотҳои аниқтар ва пурратар хоҳед, агар марамат дар рақамҳои поёмдашон занг занед, маълумоти пурраша аз худашон гирем. дӯстони азиз, ногуфта намона, одамое ки дар навори мо агар хонаи маъқул ё квартираи маъқул ё ҳавлии маъқуле ки нафта бошед, аз ҷо даркоритон, аз ҷо даркори шумо дар комментар нависед, ки аз куҷо ба шумо даркор ҳастед, мо дар видеои оянда гуфтагӯишро пешкаштон мекунем. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Каҷак, кӯчаи Чаннор, дӯстони азиз. дигар маълумотош мега тариқи телефон. 4 сотиқ замин маҳсулот дорад, ки 4 хона кардагӣ ҳастанд, ки бо калидору ошхонаву баняву аловхонаву чойлӯби ангуру гирдаш маҳкам. 4 сотиқ замин, 4 дар хона. хоб хай бо маълумоти пурашатона мегирен. ҷои нағза мега омода мега аз пешам бошадтон азиз бинед. нархи хона ҳамагӣ 370 000 сомонӣ ҳастад, боз муомила доштаем. овсони аз мега ҳастад, магазина мега дора мега фавран фурӯхта мешавад. деҳаи Каҷак, кӯчаи Чанор, 370 нархи хона муомила доштаем. рақамҳошо мондагӣ ҳастад, шахсоне ки мехарем маромад на занг занем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ ҳастад, дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухта, шаҳри Қурғонтепа, рӯпарои Кохири Лоҳутӣ, яъне ки рӯпарои Лоҳутӣ пеши мактаб мегад, садиқ мағоза ҳама чӣ ҳастанд. духонага квартира ҳастанд, ки дар 5 ошона қарор дорад, 43 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос, дӯстони азиз, ремонти наҳдоми лифтдор мега соҳибшон, мағоза, садиқ, мактаб, ҳама чиз ҳаст мега дар пеши ҳамин квартира наздик.
лифт дорад. Нархи квартира 385,000 сомонӣ аст ки боз муомила дорад. Нархи ҳамин квартира 385 савдо муомилаш дар назди квартира. рақамҳошо дар сайти Тисел шахсоне ки мехарем марама занг занед. Хоҳиш ки лайкро дустон азиз занед, навори моро дар рафиқотон подписаш кунед. Чӣ хона ки дар кор аст дар комментар нависед, пешкаштон мекунем. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳре ки Левакан, ноҳияи Сарбанд дӯстони азиз, назди автобазаи дӯстони азиз 5 назди беморхона. خب 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагия дӯстони азиз ки инам хеле хонаҳо хайд десен дар навор. خب ҳам маълумотошро рости гап хела кам аст. Назди маркази шаҳр мегӯяд, назди беморхона автобазаи 5 дӯстони азиз бо ҳама чизош нархаш ҳамагӣ 350,000 сомон аст ки боз мегӯяд муомила доштаем. дӯстони азиз, агар шумо маълумоту иловагӣ хоҳед, саволу иловагӣ дар рақамҳои поёмдашон занг занед, барое ки маълумоти хона рости гап хела кам аст. Барои ҳамин занг занед, бо ҳамаша аниқ када гирем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст, қарор дорад дар ноҳияи Ҷиникол дӯстони азиз, ноҳияи Дӯстӣ, тарафи сурф гуфтагӣ аст. соҳибшо дигар маълумотча худтон мепурсем. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ аст ки хонаҳои баракай хайк ремо надорад ва дилтон худтон мекунем. ҳамин хеле временка кардагӣ дӯстони азиз. خب нархаш ҳамагӣ 115,000 сомон аст, боз муомила доштаем. дӯстони азиз, агар чӣ маълумоте ки шумо дар кор боша оиди ҳамин хона ва мақсад фаҳмидан, рақамҳошо мондагӣ аст, марҳамат карда занг занед, ҳамаи саволотонро аз соҳибшон пурсида гиред. марҳамат. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Синно, доми Мастерок дӯстони азиз. духонага квартира аст ки дар 8-ум мошина қарор дорад, 56 квадрати метр. люкс мегӯяд ремонт кардагӣ дӯстони азиз. шаҳри Душанбе, ноҳияи Синно, доми Мастерок, дар 8-ум мошина 56 квадрат метр дӯстони азиз. нархаш 455,000 сомонӣ аст ки боз муомила дорад. маълумотҳои пурра хоҳем, чӣ саволе ки дорем оиди квартира фаҳмидан, дар рақамҳои поёмда занг занед, маълумотҳои пурраша дӯстони азиз аз соҳибашон гирем. нархи квартира 455 та гуфтагӣ аст, бо савдо муомилааш дар назди квартира. дӯстони азиз, лайкҳои шумо аз тарафи шумо мешавад, видеои нав аз тарафи мо. Фақат дӯстони шумо дастгирӣ кунед, аз ҷое ки хона дар кор аст нависем, дар видеои оянда пешкаштон видео када мекунем. мегзарем ба 8-ум ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлии фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Темурмалик дӯстони азиз, рӯпарӯи мактаб мегӯяд медпункт дӯстони азиз. ҳамин хел маълумото навистиам, дигарша худтон мепурсем. 8 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона мегӯяд, фундаментош рехтагӣ ҳаст, қати калидорош дӯстони азиз. барои гирдаш заборам мегӯяд, хеле проектош тайёр дӯстони азиз. ҳуҷҷатош мегӯяд 100%, рӯпарӯи мактаб медпункт дӯстони азиз. об ва свет мегӯяд дорад, гирдашда одамо зиндагӣ доранд. нархаш ҳамагӣ 60,000 сомон дар ноҳияи Темурмалик дӯстони азиз. маълумоти пурраша бо худтон ҳамаша аниқ када аз рақамҳошон мегирем. нархаш ҳамагӣ 60 савдо дорад. рақамҳошо мондагӣ, дигар маълумотоша бо худтон гирем. мегзарем ба 9-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, маркази шаҳри Ваҳдат. духонага квартира аст дӯстон ки дар 1-ум мошина қарор дорад, 44 квадрати метр. боб, свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос дӯстони азиз. 44 квадрати метр духонага дӯстони азиз, техпаспорт дорад дӯстони азиз, бо пули нақд фурӯхта мешавад. мақсад ки алиш бартер намешавад. мактаб, мағоза, садик ҳамаш дар наздикиша, обсветшам ҳаста. хоб ремонтам ремонти нақд. нархи квартира 349,000 сомон аст ки боз муомила ва савдо дорад. рақамҳошо мондагӣ, шахсоне ки мехарем марҳамат занг занед, маълумотша гирем. мегзарем ба 10-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон дӯстони азиз, дар кӯчаи Саъди Шерозӣ гуфтагӣ пеши антени ҷилӣ, раҳи Калон наздик дӯстони азиз. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 6 хона кардагӣ аст ки ҳамашон ремонт дӯстони азиз надоранд. 6 дар хона дӯстони азиз, сеташ мегӯяд ремонт дорад, сетагаш ремонт надорад дӯстони азиз. кухни, баня, ҳоҷатхона мега адели об, свет мега ҳаста, документош мега 100%. нархи хона 370,000 сомонӣ аст, бо муомила савдо доштаи. нархи ҳамин хона 370 бо муомила дорад.
рақамош омодаги аст TCL шахсоне ки мехарем марма занг занем маълумоти пурра ва ҳамеша аз рақамошон гирем. дӯстони азиз, агар шумо дар хонаҳои фурӯшӣ бошад, квартира, замин, мошин, ягон техникаон компания, ягон чизе ки барои реклама кардан, мо дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, Facebook реклама мекунем, яъне ки қариб ки 6-7 сайт дорем. дӯстони азиз, роҳи кунед сурат маълумот рақамҳои болода рекламада мегузорем. мегзарем ба 11 ҳавлии фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи социализм гуфтагӣ аст соҳибшон. дӯстони азиз, 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ аст ки кухни дар дурунаш дӯстони азиз кухни баня аз маркази шаҳр мега то хона мега 10 километр. дӯстони азиз, хоб ҳамин хона хай мақсад шикатфурӯш бисёр кораш кардагӣ аст, баъзе кораш мондагӣ аст, ба дили хитон фура мекунем. нархи хонара соҳибшон арзон мондагӣ ҳастанд, срочно мегӯяд сум дар кора. нархи хона 99 000 сомон. ҳамин хел нарха соҳибшон мондиянд 99 000 сомон. хоб касе ки мехара мега буна рақамошон мондагӣ аст, на занг занем маълумоти пурра ва ниша аз рақамошон ки то қад суми хоҳила мега алиш намеша марҳамат срочно. мегзарем ба 12 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. чӣ хеле ки шумо дар комментария бисёр хоҳиш кардем ки аз шаҳри Кӯлоб квартира шава. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб дар 10-ум микрорайон срочно фурӯшӣ. духонага квартира аст ки дар 3-ум мошина қарор дорад. дӯстон аз квадратчане ки нагуфтиян хитон занг зада мепурсем. духонага дар 3-ум мошина квадратча нафтиян ҳамин бошад аз 40 бафтуман болае. хоб дӯстони азиз, бо об свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухони термос ва дӯстони азиз қисман мега бо чизи чораш мега фурӯхта мешавад. кондитсионер, парда, масалан холина, термикс бисёр чошо дӯстони азиз меистад, баъзе чиша дӯстони азиз мегирам. сета мегад балкон дорад. нархи квартира 350 000 сомон аст ки боз мегад муомила ва савдои хуб мегад дорад. дӯстони азиз, срочно мегад пул дар кора. рақамошо мондагӣ аст, шахсоне ки мехарем занг занем маълумоти пурраша аниқада гирем. мегзарем аз 13 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, хонаи дошуна аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино, маҳаллаи Пахтакор. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 хона кардагӣ аст ки хонаи дошуна. дӯстони азиз, заминаш хай аниқ 2 сотиқ нест, ҳамин хел пурсида мегирем. ягу аздахчандай подвали калон дорад ва 5 дар хона. дӯстони азиз, сетага санузел, якта кухни, ҳоҷатхона, баня, кухни ва ремонтҳои замонавӣ. хай нархи хонара ба чизи дар кориш мондиян. нархи хона мегӯяд 920 000 сомонӣ аст бо муомилаи савдо дошта. хона мега уже мақсад ки ремонт кардагӣ аст, як бора мадон чиш мондагӣ аст нест, соҳибшон маълумотша наистияд. ҳамин хел нархи хона 920 бо савдо мега дорад. 5 дар хона, хона душуна, проектҳои нав, ҷои зур мега соҳибшон. ин аст рақамҳои соҳибшон ва виҷдон мондагӣ аст. шахсоне ки мехарем марҳамат занг занем маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гирем. дӯстони азиз, шумо агар заминаи мошинаи хонаи квартираи чизе ки барои фурӯхтан бошад хоҳед ки реклама кардан, суратча қатъи маълумотош, қатъи адресош дар рақамҳои болотар роҳ кунем, мо реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видео